Субҳ бахайр, мардуми шарифи Тоҷикистон, умедворам, хуб ҳастед. Бисёриҳо аз роҳбарони араб, ба назарам, метарсанд аз президенти США Доналд Трамп, на аз Худо. Маълум мешавад, ки замини муқаддаси хонаи Худо, Маккаву Мадина, дар хатар аст. Просто так Бенамин 10 сол пеш дар он гуфта буд, ки Иордания, Сурия, Ироқ ва то Маккаву Мадина замин замини Израил аст. Акс дар рӯи экран. Исаак Фаюб, тарафдори ҷаноби олӣ, президенти халқӣ, ҳақиқатро гап мезанад, не ки ранги ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном домулое, ки имрӯз айта юбка бефакт далел гап мезанад. Даже трусо метарсанд бигӯянд, ки геноцид дар Ғаза. Даже аз Трампи сутенёр метарсанд. Ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном домло, гӯш кунед, дар Америка актёр чӣ мегӯяд. Нет войне и свободу Палестине. Мы здесь, чтобы праздновать кино, и это прекрасный момент. Но это также большая сцена и большая возможность сказать такие вещи, как «нет войне», «нет этой незаконной войне, которая приводит к стольким жертвам». Это тот же значок, который я носил в 2003 году, 23 года назад, во время незаконной войны в Ираке. И сейчас мы снова в той же ситуации. Свободу Палестине и остановите геноцид. Ибрат бигирем, номусулмоно, касифо, ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном тамоми домлоро ман дар назар дорам. Чӣ гуноҳ дорам? Наслкушӣ нест? Асри 21, Иқболи Даюс, бо тарафдори Израил ҳастӣ. Намозу рӯзаи шумо қабул нест. Қасам, валлоҳ, биллоҳ ва таоло, шумо продажный будем и мемонед. Шумо не только миллати тоҷика, шумо дини ислома 1 долларда савдо кардаги ҳастед. Ба ном мухолиф ва ба ном домло, як ҷон ташаккур, ҳамватанони азиз.